الغنی بوی هست، المغنی بوی کننده است. الغنی یعنی یگون کس محتاج نیست. абдулҳодӣ ҳамеша намозро дар масҷиди марказии Москав мегузорад. Имсол донишкадаи исломии Москавро хатм мекунад ва нақша дорад дар ин шаҳр монад. Ба андешааш маълумоти динии ӯ ба сабаби афзоиши шумораи мусалмонон дар ин шаҳр ба кор меояд. тибқи маълумоти расонаҳои маҳаллӣ, ҳоло аз шумори умумии москавиҳо танҳо 31% русҳо ташкил медодаанд. Дар баробари ин теъдоди халқҳое ки пайрави исломанд қариб ба 33% расидааст. В начале 2000-х людей было меньше, но затем огромный наплыв стал людей в Москву с этих регионов. И мы почувствовали, что и этнический состав поменялся в мечети. истгоҳи метрои проспект Мира, ҷумъа. Дар ин рӯз чораҳои амниятӣ бештар аст. Нимрӯзӣ дар ин масир ҳаракати ҳазорон мусалмон аввал ба сӯи масҷид ва баъдан аз масҷид ба истгоҳ оғоз мешавад. Айнан ҳамин ҳол дар се ибодатгоҳи дигари мусалмонон дар назди истгоҳи Новокузнецкая, Парк Победы ва Отрадная сурат мегирад. Чунин вазъ аз кам будани масоҷид дар пойтахти Русия ба миён омадааст, вале ин ба назари раҳбарияти шаҳр мушкили ҷиддие нест ва зарурати бунёди масоҷиди навро талаб намекунад. Дар шаҳрдории Москав қайд мекунанд ки теъдоди мусалмонони маҳаллӣ хеле кам аст ва нороҳатӣ дар вақти намози ҷумъа аз вуруди зиёди муҳоҷирон вобаста аст. На сегодняшний день все-таки общественное мнение в целом, да, оно не готово к тому, чтобы появлялись новые участки, появлялись новые мечети. Это, наверное, в ближайшем будущем, наверное, этого нет. Бо вуҷуди ин, ислом ба монанди дигар кишварҳои Аврупо дар Русия вориди рақобат бо адёни анъанавии миллати ҳукмфармо мешавад. Надо понять, что количество русских и православных и впредь будет сокращаться, и мир вокруг нас меняется, и наша православная Москва будет все более и более насыщаться исламом, мечетями. Это факт, это будет. Меня раньше Ильей звали, а сейчас я уже Ильяс. Илёс ба қавли коренной москвич аст. 3 сол пеш дини исломро қабул кард. Ӯро суолҳои мисли зиндагӣ, шинохти Парвардигор ва ҳаёти баъд аз марг ба ислом овардааст. Ин ҷавон нақл мекунад ки баъди қабули ислом муносибати аҳли байташ бо ӯ сард шудааст. Конечно, были драки у нас, непонятки. Это у многих бывает. Я ему сейчас ислам объясняю, он как бы одобряет сейчас уже получше уже, чем раньше. Но он это говорит, я одобряю тебя, Илюш, что ты принял ислам, ты ведь человек верующий. Ну, короче, у нас сейчас уже скандалов поменьше. рӯзҳои мусалмоншуда иқроранд ки ҷаҳонбинии дигар, арзишҳои гуногун ва ҳадафи фарқкунанда байни онҳо ва ҷомеаи суннатии русӣ садди бузург эҷод мекунанд. нуфузи ислом дар Русия ба вуруд ва густариши ақоиди радикал низ як нав шароит фароҳам овардааст. яке аз маконҳои тарғиби ақоиди ғалат ва истиҳдоми мусалмонон масоҷиди маҳаллӣ будааст. хайриддин абдуллоев иброз медорад ки мавриди ҳамлаи гурӯҳҳои радикал қарор гирифтааст. ба гуфти донишманди ҷавон, мунозираи ӯ бо ифротиён бо 6 зарбаи корд ба синаи ӯ анҷом ёфтааст. بارها هم بود آگاهی داده بودند که در روزنامه‌ها نام آل سعود نگیر، نام ابن تیمیه و محمد ابن عبدالوهاب و البانی را تحریرها بود. آگاهی میدادند که نام این شخصیت‌ها را ننویس. К сожалению, в современной России и странах Содружества независимых государств мы видим радикализацию постсоветского поколения. дар ҳамин ҳол намояндагони идораи мусалмонони Русия дар бораи афзоиши сафи ифротиён изҳори назар карда иброз медоранд ки доман паҳн кардани чунин ақида сулҳу оромиро дар ин кишвар халалдор мекунад ва ба решаи фарҳанги ҳамзистии адёни гуногун зарба мезанад.